ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо нархи наво янами пастелни биллиёра камакак фаҳмонам, гап занам. Каседа ки дар кор бошад доставка, пас ба рақамҳои худи соҳиби бор нависед, доставкара мефаҳмонатона. Рӯи экранда ҳастай рақамҳошон, пурра маълумота гиред. Бо кадомиш сурат дар корай, размер дар корай, пурра бохчон гап занон кунед. Боқи саломат бошед. Бинед, анамин намуд атласниё, ино чанд сомон? Боло атлас будай, додама, дарунаш простин сатинай. Иҷада ҳам нархи донай, ҳам нархи обтовия. Обтовира аз худи фурӯшанда пурсон шавед. Мо ҳозир дар навор фақат нархи донаша шумода мефаҳмонем. подписчикони азиз ва ҳамаи он нафароне ки айни замон моро тамошо карда истодаед, ҳозир мехоҳам камакак дар бораи кор дар компанияи Фаберлик ба шумо маълумот диҳам. Дар компанияи Фаберлик ҳозир бисёре аз занҳои тоҷики мо кор ва фаъолият карда истодаанд ва хеле зиёди онҳо соҳиби маоши хуб шидагӣ ҳастанд. Инчунин чӣ хеле дар наворҳои дигар блогерҳо мебинед соҳиби хонаву мошин гаштагӣ ҳастанд, соҳиби маблағҳои беҳтарин гаштагӣ ҳастанд, званияҳои баландтарин да баромадагӣ ҳастанд. Шумо низ метавонед ки корра оғоз кунед дар ин компания ва нами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, дар нами рақамҳо нависед. WhatsApp доранд, гурӯҳи занҳои беҳтаринанд, занҳое ки мисли апаву хоҳар ҳастанд, кора ба шумо мефаҳмонанд. Регистратсияву обученияшон беплай, пурра кора мефаҳмонанд. Агар хоҳед кор мекунед ва шумо низ метавонед ки соҳиби маош гардед. Шумо низ метавонед ки яке аз званияҳои баланди компанияи Фаберлика соҳиб гардед. Нависед, бо мефаҳмонандтона. боқӣ саломат бошед. дӯстони азиз, ино донада 280 будиян. марҳамат, касе ки мисол обто мегира бо арзон мешава, аз хучон аниқ кунед занг зада. Чанд ранг дора? На, рисункашам ҳар хелаяй, рангошонам ҳар хелаяй. Нами ҳамаями рангои аминай. Бо чӣ хеле гуфтам? Сурати пурраш агар хоҳед, аз худи фурӯшандаҳо пурсон шавед. Марҳамат. Ана ин намудо чандиян? Иноям амияна? Е бо дига хела? И 350 сомон дӯстони азиз. Анами бо фасоноша. Атласниёи фасон. Ана иҷада озима шумода якчанда фасоноша таъриф карда будан. С+ора мехоҳам нишон диҳам. 4 наволочка доштай, якум сорт. Бори киҷои? Бори Хитой якум сортош бинед. Сатина я? Оригинал сатин. Нархаш 300 сомон будай. Ино паделкаям доштиян. Ина бинед. Ҳозир ранга я иҷада? Вишивка дора бинед. Материал худашам хе вишивка дора пастелни биллиё. 4 та наволочка дора. Хулас дар кор боша. Рангоша бо пурсед. Инош чанда? 220 сомон ино. тамошобинони азиз, ҳозир бошад анамин наборора мехоҳам нишон диҳам. чемоданчик даян. Ино ҳар хелаян, ҳар якташа мисол савдогар вай буд, камакак банд буд, ҳар якташа нархоша дона ба дона нагуфтана. Гуфтан нависан, каседа кадомиш дар кор боша, ман нархша мефаҳмонам, суратча гирифта партоян WhatsAppда. Хулас ҳамин чемоданчикҳо набор аз 300 сомон сар мешидай то 1200 сомона. ира бинед чанд намуд астай. На, ҳами комплекто чӣ хеле гуфтам? аз 300 сомонӣ то 1200 сомона будай. сифатҳои беҳад хушрӯ. ина бинед иҷада чӣ хеле бисёрай. инами чемоданчико ҳамашон борои навинка, борои фасон. ина кадомеш ки маъқултон шид, хитон суратча гирифта скриншот кунед дар рӯи видео пурсед. ёки агар хоҳед нависед, чунаки моддаи 300 сомаша партоед сурат. барои падарка бурданам хушрӯе дар ягон тӯй. ина бинед ҳамаш беҳтарин модело баҳри шумо. тамошобинони азиз, ҳозир бошад мехоҳам барои шумо
ҳам хевайро нишонтиём сачоқура инаи размери савнаяй 100 сомон чанд ранг дора ами рангошай анами рангои савна будай размери савна 100 сомонӣ ана анаи ино чи анаи моделиш ҳаст анаи моделиш 80 сомонай размере ки банниву савнаву ҳам хелеай ана бо ина ино чанданд ино бани ҳастанд калон майда 60 сомон бо дора калон майда 70 сомон дуташ 60 сомон 70 сомон я лицевой дора яка банни инаин комплект 60 сомон ва бо ҳаст 70 сомонаш диде дута дора я лицевою я банни ина махировнии хушрувай ҳамаш сифаташон беҳтаринанд бори хитояя ҳа туркӣ бори турецкӣ будай и поён чи анаин двойка 70 сомон банниву лицевой 70 сомонӣ беҳад бисёра иҷада интихоб бо нависед хичонда савдогарда сурат мепартоятуна нархора бо пурра када мефаҳмона ҳам доставкара ҳам ҳар якам инора нархоша инаиҷада бо чанд тай дига будай бинед ино чанд 70 сомонои ки дута доранд лицевою банни а халатотун ай чанд сма то чанд смаяй женский мужской 200-250 сомона ина банни халато агар хоҳед ҳам занона ҳам мардона аз 200 сомон то 250 сомона нарх доранд